Марамат Lexus LS, дӯстони азиз, 460 срочна фурӯшӣ 2007, дӯстони азиз. Мошин халиҷӣ бесклучовой дост дорад ва дарошам хе мекашад, мақсад насос дорад, дарош мекашад, дӯстони азиз. 4 электропакет ба кавош ҷамъ мешавад, яъне қат мешаванд, дӯстони азиз. Бисёр функсия дорад. Ду тарафа мултирул, кожни салон ва дӯстони азиз, ҳар чори скамякаш лифта мега, инчунин абагрефт дидем, ҳар чориш дорад, дӯстони азиз. Мақсад мошин полни фулай, монитори заводской, дӯстони азиз, каналсай пешкаш кор мекунад. Мошин хай коробка автомат, бисёр функсия дорад. Мошин як даст гаштага, инчунин панорама, мақсад ки чӣ дорад? Хоб болошам мақсад ҳул мешавад, ки чӣ шава, люкш короче. Свети сафед. ҳолати балнус пашка задага аст, аккумулятораш ҳам нав аст. Мошин дар шаҳри Бухтар, нархаш 65000 сомонӣ, дӯстони азиз, срочна фурӯшӣ. Агар вариантои алиши боша, ба ягон мақсад ки Прадо боша, алиш мекунем мега, агар нарх қимат неболоиш, бо маслиҳат мекунанд соҳибшон. Сумаки нархаш 65000 сомон, мошин дар шаҳри Бухтар омада аст пеш бинем.